дарахти хушк иқболе надорад, самарборе камарборе надорад. Ҳама бор аст бар дӯши ҳунарманд, касе бар беҳунар коре надорад. имрӯз бародари азизи мо яке аз ҳунармандони шинохтаи миллати тоҷик ки аз давраи шӯравӣ ба давраи истиқлолият баростӣ ба мушкилиҳои зиндагӣ бо ҳам будем расидааст ба марди майдон ҳоҷи хайриддин бародари азизи мо бурборӣ таманно дорем ва ҳамеша дар рӯзҳои хушбахтии миллат яъне нияти муҳаббату самимияти санъат дар дидоран дар хизмат ҳастанд. барои шумо барор мехоҳам ва чандин наслҳое ки ба вой расонда имрӯз 99% аҳли оила ҳама санъаткор ҳастанд, навозанда ҳастанд, мутриб ҳастанд. ана фарзандои худи ҳамин бародари азизи мо ҳастанд. ба ҳамаи онҳо низ дар оянда ва пешбурди санъати миллат барор мехоҳам. ячиктанем ҷамшедҷон ки муддати чанд сол шуд мо акабдодар ҳастем, иззати эҳтироми ҳамдигарро медонем. гузаштагои шумо гузаштагои мо ҳамдигарро дӯст медоштанд. вақте ки шумо хона меомадем ҳамин падар модар ман ҷои штанихта намеёфт. вақте ман харангон мерафтам модари худормати шумо падари худормати шумо мегуфтанд ки аввал хайриддинай баъд ҷамшедҷонай. ин меҳру муҳаббат мо намак то ин дараҷа бурдагия ки то ҳозира мо кандан ҳастем, иззату эҳтиром медорем. занги телефон кардем ғайр аи гапҳоам мо ҳамдигарро ку дӯст медорем. бизор санъати ҳам ҷамшедҷонам боло ба боло боша ки касе ки иззату эҳтироми ҳамеро медона вай инсони нони забони ва инсони ҷонӣ аст. барои ҳамин ҷамшедҷон ма чӣ гуфтарем ки бигзор иззати эҳтиром то қимата боша, акав додари қиматӣ бошем ки ҳамин тамоми мухлисот, тамоми одамое ки гирд боша асоси моро бихӯранд ки ё то он дараҷара гуфти рӯсо ки надёжниям. саломат боша. бале омӯзанд. бале муҳаббатро зимоӣ бояд омӯхт ки азобаш бурун оварӣ бимирад. саломат ҷамшедҷон. худо нигоҳбони мо бошад. дар амони худо ҷамшедҷон.